салом алейкум дӯстони муҳтарам, хушомадед ба канали доктор Давлатов. Мавзӯи имрӯзаи мо тунук намудани хун мебошад. Пеш аз оне ки мавзӯъро шурӯъ кунем, мо бояд донем ки ба кадом мақсад хунро тунук мекунем. Тунук намудани хун асосан ба шахсони калонсол тавсия дода мешавад барои пешгирӣ намудани аз сактаи дил, сактаи мағзсар ва тромбозҳои дигар узвҳо. Барои тунук намудани хун мо духтурон ба таври ҳатмӣ доруҳои хунтунуккунандо тавсия медиҳем ба монанди аспирин, кардиомагнил, тромбаз ва ғайраҳо. Лекин бояд донист ки ҳангоми дуру дароз истифода барои ин маводҳои доруворӣ таъсири манфии худро расонида ҳам метавонанд. Метавонанд биёранд ба бемории гастрит, захми меъда ё ки захми рӯдаи дувоздаҳангушта. Бисёри вақт савол медиҳанд ки мо чӣ кор кунем барои тунук намудани хун бе истифода барои маводҳои доруворӣ. Ҳозир ман ба шумо якчанд роҳи тунук намудани хунро бе истифода барои маводҳои доруворӣ мефаҳмонам. Роҳи якум ин истифода барои об. Чӣ хеле ки мо медонем, агар мо оби кам нӯшем, ин ба ғафсшавии хун меорад. Дар як шабанарӯз мо бояд ки аз 1 то 1,5 литр об нӯшем. Чӣ хел мо метавонем фаҳмем ки миқдори лозимии обро нӯшидем ё ин ки нанӯшидем? Барои ин шумо бояд ки санҷиши хунро супоред ва дар санҷиши хун агар ки гематокрит баланд бошад, ин аз он шаҳодат медиҳад ки шумо оби кам менӯшед. Агар гематокрит дар миқдори норма бошад ё паст бошад, ин нишонаи он аст ки шумо обро зиёд менӯшед. Барои ҳамин ҳатман ба шумо тавсия медиҳем ки аз 1 то 1,5 литр об дар як шабонарӯз нӯшед. Ҳар субҳи худро бо 1 бокал оби ҷӯшомадагии ширгарм шурӯъ намоед. Роҳи дуюм кам намудани истифода барои намак, кофе ва машруботҳои спиртӣ. Чӣ хеле ки мо медонем, истифода барои зиёди намак дар як шабанарӯз аз 5-6 грамм зиёд ба баландшавии лахташавии хун меорад. Ба ҳамин хотир шахсоне ки истифода барои намак дар онҳо дар як шабанарӯз аз 5 грамм зиёд аст ё ки аз ин ҳам баланд аст, бояд ки истифода барои намакро кам кунанд. Дуюм, кофе. Кофе дар шахсоне ки дар як рӯз аз 4 то 6 бокал яъне кофе истифода мебаранд, дар онҳо ба баландшавии лахташавии хун меорад. Ба ҳамин хотир бояд ки дар як шабонарӯз аз 1 то 2 бокал кофе тавсия дода мешавад. Машруботҳои спиртӣ, ҳама гуна машруботҳои спиртӣ асосан ба монанди пива, инҳо ба баландшавии лахташавии хун меоранд. Шумо бояд ки истифода барои онҳоро ё бас кунед, агар имконияташ бошад, агар имконият нашуд, метавонед миқдорашро кам кунед. Роҳи сеюм истифода барои сабзавотҳои тару тоза. Яъне ки кадом сабзавотҳо ба тунукшавии хун меоранд? Сабзавотҳои ба монанди чеснок, петрушка, укроп, лимон, помидор. Инҳо сабзавотҳое мебошанд ки хунро тунук менамоянд. Ба ҳамин хотир мо бояд ки дар ратсиони шабонарӯзии худ ин сабзавотҳоро ворид кунем. Роҳи чорум истифода барои растаниҳо. Ду намуди растанӣ ҳаст ки таъсири хеле хуби хунтунуккунанда доранд. Якум номи ин растанӣ ин доник ва дуюм кора белаи иви. Ин растаниҳо дар якҷоягӣ бо маводҳои хунтунуккунанда ба монанди аспирин, кардиомагнил ё тромбаз истифода бурда намешавад, чунки таъсири хунтунуккунанда хеле баланд мешавад. Ба ҳамин хотир ин растаниҳоро мо тавсия медиҳем аз 3 то 4 ҳафта истифода баред.
ва баъд аз 3-4 ҳафта истифодабарӣ шумо бояд ки дар муддати 3 ё ки 4 моҳи дигар ин маводҳоро истифода набаред, яъне ки перерив кунед. Бояд донист ки ин растаниҳо таъсири нохуши худро ҳам доранд. ба монанди метавонанд биёранд ба захми меъда, захми рӯдаи 12 ангушта. ба ҳамин хотир инҳоро мо бояд ки бо эҳтиётона истифода барем. яъне ки дар охир ҳамина мегӯем ки пеш аз шурӯъ намудани табобат бо ин растаниҳо ҳатман инструксияи ин растаниҳоро омӯзед ва баъд истифода баред. роҳи панҷум ин стресс мебошад. каме аз инсонҳо медонанд ки стресс ба баландшавӣ, лахташавӣ хун меорад. ва барои ҳамин дар замони ҳозира каме аз инсонҳое ҳастем ки ба стресс гирифтор нашаванд. ҳангоми стресс гирифтор шудан мо ба шумо тавсия медиҳем ки аз доруҳои оромкунандаи сабук ба монанди валерианка, пустирник истифода баред. роҳи шашум ин сигаркашӣ мебошад. яъне ки сигаркашӣ ба баландшавӣ, лахташавӣ хун меорад. хеле ки мо медонем агар шахсоне ки дар як шабанурӯз аз 1 то 2 пачка сигор кашанд, дар онҳо лахташавии хун баланд мешавад. ба ҳамин хотир шахсоне ки дар гурӯҳи хатар ҳастанд, яъне ки шахсони пиронсол ва ғайраҳо, онҳо бояд ки сигаркаширо баҳс кунанд. агар бо сабабҳои гуногун онҳо натавонистанд баҳс карда, бояд ки шумораи ин сигарҳоро кам кунанд. роҳи ҳафтум диабети қанд. шахсоне ки гирифтори бемории диабети қанд ҳастанд, асосан диабети қанд нави дуюм, дар онҳо лахташавии хун баланд аст. ба ҳамин хотир барои паст кардани лахташавии хун дар ин шахсон онҳо бояд ки табобати бемории қандро ҳатмӣ гиранд. агар ки онҳо ин табобати бемории қандро нагирифтанд, дар онҳо лахташавии хун баланд мешавад. роҳи ҳаштум тарзи ҳаёти фаъол. мо ба шумо тавсия медиҳем ки дар як рӯз аз 3 то 5 километр роҳ гардед ё ин ки ба шиноварӣ машғул шавед. роҳгардӣ ва шиноварӣ дар организм гипоксияро кам мекунад ва дар натиҷаи ин лахташавии хун паст мешавад, яъне ки хуни инсон тунук мешавад. роҳи нӯҳум истифодабарии шулукҳои тиббӣ. истифодабарии шулукҳои тиббӣ яке аз усулҳои хеле қадима аст, ки аз давраи Гиппократ, давраи Абуалӣ ибни Сино то асри 19 истифода мебурданд. шулукҳои тиббӣ тавассути пардаи лобии даҳони худ ба хуни инсон як моддаи биологиро хориҷ мекунанд, ки номи ин гирудин аст ва гирудин ба тунукшавии хун меорад. лекин бояд донист ки истифодабарии шулукҳои тиббӣ на барои ҳар нафар имконият дорад. барои истифодабарии шулукҳои тиббӣ пеш аз ҳама бояд ки санҷишуми хунро санҷем. агар ки дар мо камхунӣ дида шавад, мо ин усулро истифода бурда наметавонем. ва дар баъзе инсонҳо ин шулукҳои тиббӣ аллергия ба монанди дерматит ё ки газаки пӯстам доданаш мумкин. ба ҳамун хотир пеш аз истифода бардан ҳатман санҷишҳои хунро ва мо бояд донем ки аллергия дорем дар ин шулукҳои тиббӣ ё нест, ҳатман лозим аст. дӯстони муҳтарам, мавзӯи мо ба охир расид. дар канали мо обуна шавед, лайкро зер кунед ва фикрҳои худро дар зери видео дар комментария нависед. саломат бошед.